дар шаҳри Хуҷанд намоиши муштараки касбӣ дар стили ҷаз мақом бо иштироки оркестри театри давлатии мусиқии мазакавӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ ва гурӯҳи ҷаз Жереми Тернуа трио аз Фаронса баргузор гардид. ин чорабинӣ дар доираи баргузории рӯзҳои фарҳанги Фаронса дар Тоҷикистон роҳандозӣ гардида, ҳадаф густариши ҳамкориҳои фарҳангӣ маънидод мегардад. масъулини Маркази фарҳангии Фаронса дар шаҳри Хуҷанд аз ҳамкориҳои судманд ва ташкили рӯзҳои фарҳанги Фаронса дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ёдоварӣ намуда, иброз доштанд, ки намоиши муштараки касбӣ дар стили ҷаз мақом бори аввал баргузор мегардад. барномаи ҷаз мақом ба мо имконият медиҳад, ки мусиқии миллии мо, мусиқии оркестри тоҷикиро бо мусиқии навои ҷаз ҳамкорӣ кунонда онҳоро гӯш кунем. Маркази мо дар соли сеюм аст, ки дар фаъолият дорад. соли гузашта мо хеле хушбахт будем, ки бо театр як барномаи спектаклӣ дошта будем. Табиби Парон ном дошт, лекин ин намуди барнома ҳамчун ҷаз мақом якумин бор дар Хуҷанд ташкил карда шудааст. дар ин рӯз оркестри театри давлатии мусиқии мазакавӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ бо роҳбарии Ворис Раҳматзода дар якҷоягӣ бо гурӯҳи ҷаз Жереми Тернуа трио аз Фаронса барномаи ҷолиби фарҳангӣ пешниҳоди ҳаводорон намуданд. дар замони собиқролӣ соҳаи фарҳанг дар мамлакат рушд намуда, барномаҳои муштараки фарҳангӣ ташкил ва ин тасмим дар рушди муносибот таъсири амиқ мегузорад. гурӯҳи ҷаз Жереми Тернуа трио аз Фаронса аз сафар ба Тоҷикистон ҳамкорӣ бо ҳунармандон ва барномаи муштараки фарҳангӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. Donc ce groupe s'appelle le Jérémy Ternois Trio. мо гурӯҳи Жереми Тернуа трио ҳастем. ман роҳбари ин гурӯҳ Жереми, ҳамроҳи ман ду дӯстони ман, ҳамкорони ман Никола ва Шағл мебошанд ва мо як гурӯҳи ҷаз ҳастем, ки ба Осиёи Миёна омадем бо як лоиҳа барои ҳамкорӣ бо чанд ҷумҳуриҳои Осиёи Миёна ва хеле хурсандем, ки имрӯз инҷо ҳастем. ин таҷрибаи ки мо дар Хуҷанд дорем, таҷрибаи гуфтам ки ягона аст. аз он ҷабаб ки мо бо гурӯҳи оркестри театри Камоли Хуҷандӣ аз якдигар омӯхтем. мо аз қисмҳои онҳо гирифтам, аз қисмҳои онҳоро ҳамроҳ иҷро кардем, омӯхтем. навоҳои моро гурӯҳи оркестр омӯхтанд, ҳамроҳ кор кардем. ва барои ҳамин ин таҷрибаро мо таҷрибаи ягона мегӯем. аввалин бор аст, ки мо дар Тоҷикистон дар сафари худ ин хел барномаро тайёр карда истодаем. ҳарчанд ки мо забони тоҷикиро ҳарф назанем ҳам, лекин мусиқӣ забонест, ки онро мефаҳманд ва ба тавори мусиқӣ мо суҳбат кардем ва ин таҷрибаи хеле хуб дорем ва аз ин сабаб хеле хушбахт ҳастем. санъату мусиқӣ қудрати муттаҳид намудани инсонҳоро дорад. ҳунармандони тоҷик дар ҳамкорӣ бо гурӯҳи ҷаз Жереми Тернуа трио аз Фаронса барномаи зебои фарҳангиро пешниҳоди мухлисон намуданд. дар Тоҷикистон ба рушди ҳамаҷонибаи санъати мақом авзалияти бештар дода шуда, ҳунармандони тоҷик тавассути ҳунари волои худ фарҳангу ҳунари миллати кӯҳанбунёди тоҷикро дар арсаи ҷаҳон ба таври шоиста муаррифӣ мекунанд.